به‌واسطه اکنون می‌گذاریم به بازی که دسته پیش‌صف انجام داد. دسته آرسنال در رقابت این هفته طور ما شما دیدیم پیروز شد با حساب 2-1. اما طور بالاتر ایمانبک اشاره کرد اینجا البته نقش افتگال باز هم مهم بود. در ماه دکبر اگر ما توجه کنیم در روی خط نشانزن‌های بهترین آرسنال ما از افتگال‌ها بازینه یکم میبرند و اینجا هم گل دوم که اصلا افتگال بود پیروزی دسته آرسنال رو تامین کرد. аммо чизи ҷолибаш он буд ки дар мавсими имсола 11 голи арсенал аз зарбаи кунҷӣ зада шуданд, вазъиятҳои стандартӣ. ин яке аз ҳамон муваффақиятҳои дастаи арсенал ҳам ҳаст. ҳамин голи дуввум ҳам бубинед баъд аз партоби Деклан Райс анҷом шуд бо як хатои муҳофизатгари тими Брайтон. гап сари он меравад ки арсенал назар ба масалан моҳи октябр ноябр андаке бозиҳои душвортар сипарӣ карда истодааст. ин намедонам шояд аз он далолат медиҳад ки хастагии тим шояд бошад, шояд пурқувват шудани ҳарифон ё шояд ба ҳамон оҳиста оҳиста буҳрони бозӣ гирифтор шудани арсенал бошад. чунки агар мо бозиҳои моҳи октябру ноябрро ҷамъ кунем, масалан дар муқобили баъзе дастаҳо ҳарчанд натиҷаҳои бад ҳам буд, арсенал бо боварӣ ғалаба мекард. масалан ба ҳисоб меомад қариб дар ҳамин давраҳо фоизи идора кардани топ 75 қариб 80 ҳам расида буд. арсенал бартарӣ хеле комил дошт ва муваффақ мешуд. аммо оҳиста оҳиста ҳамин чиз дар арсенал гум шуда истодааст. ин то як андоза хатар дорад барои тими арсенал, вале мебинем ки бозии охири солро онҳо чӣ гуна сипарӣ мекунанд. ин ҳам як вобастагӣ хеле калон дорад. вале мегӯянд ки дар футбол муҳим масалан се хол аст. се хол аст ки онҳо муқобили дастаи Брайтон ҳам ба ҳар сурат тими заиф нест. дар Англия як натиҷаҳои ба даст меоварад, як ҳайати бисёр хуб ҳам дорад ки метавонад сар ба сар шавад бо тимҳои пештозу тимҳои топи футболи Англия. аммо арсенал ягона шонс ва ягона умеде ки ин мавсим дорад бояд онро бароварда кунад. вагарна боз мисли мавсими гузашта Ливерпул буд ё Манчестер Сити арсеналро аз зинаи аввал фаровард ва чемпион шуд. Ливерпул буд ва ҳамон гуна ҳолат метарсам ки боз барои арсенал такрор нашавад дар мавсими имсола. хуб бубинед, аз як тараф албатта ғалабаҳо бо ҳисобҳои чандон бузург ба миён омада истодан. бештари вақт бо тафовути як туб арсенал ғалаба мекунад, махсусан дар моҳи декабр. аммо аз ҷониби дигар мо аҳамият диҳем, оё ин монандӣ надорад ба ҳамон Манчестер Ситие ки 2 сол пештар аз ин дар ҳамин гуна ҳолатҳо, яъне 1-0 ё бо тафовути як туб ғалаба мекард. аммо бисёриҳо коршиносон мегуфтанд ки ин ҳамон 1-0 аст ё натиҷаи минималие ҳаст ки бо боварӣ ба даст оварда мешавад ва аслан ба ҳарифон имкон намедиҳад. барои мисол дастае ки даъвогар аст барои қаҳрамонӣ. оё метавонем бигӯем ки арсенал ҳам ҳамон роҳи Ситиро ки 2-3 сол пеш аз ин буд тай мекунад? ман фикр мекунам арсенал бо боварӣ не бо мушкилӣ пирӯза мешавад. аз соби чӣ? ҳар мавсим бубинед тақвими ҳамин футболӣ зид шудан мегирад. барои футболбозонам, барои мураббиёнам бисёр кори мушкил аст. ҷиҳати равонӣ ҳам сарбории ҷисмонӣ зиёд аст ва маз барои ҳамин арсенал бубинед вақте ки ҳайати захирави бештарро бозигарони хубтарро ҷалб кард, ба фоидаи арсенал барои ҳамин шуд. бубинед дар як мавсими дароз бо як ҳайату нимкола ҳайат ба қавле мубориза бурдан хеле мушкил аст. арсенал ин чизро дарк кард, ҳам таҷриба гирифт ва ҳам бо ҳамон бозигарон. мушкил аз соби чӣ мешавад? мушкил бубинед аллакай сол ба охир мерасад, лекин ҳамун кулминатсие ки мегӯем дар миёни мавсим аст дар ҳамин ҷо ба миён меояд. барои бисёр дастаҳои топ кризис буҳрон аст дар ҳамин марҳила ба миён меояд. вале ки хуб аст барои мухлисони арсенал, барои даста ки инҳо бо мушкиле ҳам бошад натиҷаро муҳим ба даст меоранд ва ин марҳилаи инҳо пас сар карда истодаанд. бубинед дар ҳолате ки Манчестер Сити ба қавле аз қафо нафас мекашад ва муваққатан ба зинаи аввал мебарояд, бо мефарояд, дар ҳамин ҳолат бисёр мушкил аст. ҳам мубориза ба ҳамон фишорҳое ки Сити болои инҳо меандозад, ҳам мубориза ба ҳамон фишорҳои худ ки барои қаҳрамонӣ мубориза дорад. ва бубинед боз дар он номадии кор барои арсенал марҳилаи плейофи Лигаи Чемпионҳо сар мешавад, дар ду фронт мубориза мешавад. дар ҳоле ки бубинед Сити пурқувват мешавад дар зимистон, дар январ шакли Семенёро мо гуфтем. арсенал ранги Сити ва ранги дигар дастҳо пурқувват шуда наметавонад. ин чиз барои арсенал мушкил аст ва як бартарии дигар ба ҷониби Астон Вилла метавонад шавад ки ин ду даста бо якдигар ба қавли даст ба гиребон мешаванд. Астон Вилла аз ин чиз метавонад истифода барад. бе ягон фишор, бе ягон гапи сиёдатӣ оҳиста метавонад барояд аз боло. ин чиз барои Астон Вилла ба фоидааш аст, барое ки инҳо дар фронти дигар ҳам ҳарифони сабуктар доранд. лекин барои арсенал хуб аз ман боварам нисбати арсенал бештар чаро мешавад?
با автоголо با هم خودگلو شوخی میکنند. این خودگلو را اینو از مستی دستا و دروازه خود میزنند. ارسنال مجبور میکند اونها فشار میآورد. این فشار باعث میشود که ارسنال به هدف خود میرسد و برای ارسنال لازم مهم پس سر کردن آغاز سال 26 و همین آخر سال 25 این چیز مهم است. مرحله پس سر کردن. من فکر میکنم که به هر حال ارسنال از یک طرف در 3 سال اخیر که پیوسته در پروژه قهرمانی اشتراک میکرد تجربه گرفت و دوم چیزی از همه مهم این است که ارسنال باید خودش درک کند که شاید دیگر همین خیلی شانس پیدا نمیشه، چون که از نو باز هم چلسی قوی میشود، خود منچستر سیتی، لیورپول و باز ممکن احتمال است منچستر و باز امکانیت ها برای ارسنال در سالهای بعدی ممکن کمتر شود. خب به هر حال دوستان گرامی، البته پیشرفت دست ارسنال در چمپیونات ادامه دارد و خواهیم دید که باز نتیجه ها چگونه میشوند.